ассалому алайкум бинандагони азиз, нашри навбатӣ барномаи иттилоъотии пайғом манзури шумост. дар маҷлиси ҳафтаворӣ назди раиси шаҳри Панҷакент масъалаҳои омодагӣ ба маъракаҳои даъвати баҳорӣ, кишту кор, вусъати тадбирҳои ободонию сабзгардонӣ баррасӣ гардида, масъулин вазифадор гардиданд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши нахустини барнома. субҳи 3 феврал дар мақомоти иҷроии маҳаллӣ ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент маҷлиси ҳафтавори назоратӣ назди раиси шаҳри Панҷакент баргузор гардид. дар оғози маҷлиси ҳафтавори назоратӣ раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба ҳозирин иттилоъ дод ки яке аз мақсаду маробҳои мо ин пеш аз ҳама иҷрои дастури супоришҳо, нишондодҳои паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазифагузориҳои муовини якуми раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ки ҳафтаи гузашта зимни ҷаласаҳои корӣ баён карданд. дар маҷлиси ҳафтавор нахуст ҳолати омодагӣ ба маъракаи муҳими баҳории даъват ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ шуд. Комиссияи ҳарбии шаҳри Панҷакент дар бораи рафти омодагӣ ба раиси шаҳр гузориш дод. ҳамин тавр вобаста ба ин масъала кормандони масъули комиссарияти ҳарбии шаҳри Панҷакент, раисони ҷамъиятҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр мавриди пурсиши ҷиддӣ қарор гирифтанд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода изҳор дошт ки мо бояд дар муқоиса ба соли гузашта тамоми ҷаҳду талошҳои хешро барои саривақт таъмин намудани нақшаи даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавсими баҳори соли равон таъмин созем. ҳамзамон раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода барои вусъати корҳои тарғиботӣ аз ҳисоби муовинони раиси шаҳри Панҷакент, мудирони шӯъбаҳои дастгоҳи раиси шаҳр, воҳидҳои сохторӣ, ҳаракати ҷамъиятии ваҳдати миллӣ ва иҳёи Тоҷикистон ташкили гурӯҳи тарғиботиро ҷиҳати баландбардоштани ифтихори ватандорӣ ва тарбияи ҳарбӣ ватандӯстии ҷавонон махсус таъкид кард ва масъулинро вазифадор намуд. инчунин вазъи омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ, шабакаҳои обрасонӣ, ҳолати таъмини тухмиҳо, техникаи кишоварзӣ ва дигар масъулин ҷиҳати вусъати корҳои омодагӣ супоришҳои мушаххас дода шуд. дар маҷлиси ҳафтавори назоратӣ дигар масъалаҳои шаҳру шаҳрдорӣ, вусъати корҳои ободониву созандагӣ ва сабзу хуррамгардонӣ баррасӣ гардида шахсони масъул вазифадор шуданд. гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Шаҳбоз Қурбонов. дар беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент ҳисоботи ҷанбасти соли 2024 баргузор гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. дар толори беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент бо иштироки муовини сардори раёсати тандрустии вилояти Суғд Ҳоҷибоев Маъруф, муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ, фаъолияти муассисаҳои тиббии шаҳру деҳоти Панҷакент дар соли 2024 натиҷабардорӣ гардид. дар соҳа 523 табиб ва 1393 корманди миёнаи тиббӣ фаъолият дошта, нишондоди таъминот бо табибон ба 10,000 аҳолӣ 15/10 ва ба кормандони миёна ба 42/4 баробар аст. аз оғози сол дар шаҳри Панҷакент 30 нафар табиб аз ҷумла 17 нафар ҷавонон ба кор қабул гашта, 289 нафар табибон ба муҳоҷирати меҳнатӣ 2 нафар бо сабаби ба синни нафиқа расидан тарки вазифа карданд.
дар заминаи шӯъбаи донишкадаи таҳсилоти баъди дипломии кормандони соҳаи тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ва маркази таълимию клиникии тиббии оилавии шаҳрӣ дар даври нақшавӣ ва ғайринақшавӣ аз такмили ихтисос 202 нафар табибон ва 183 нафар кормандони миёнаи тиб гузашта давраи ихтисосгириро хатм намуданд. Инчунин 5 нафар такмили ихтисосро берун аз ҷумҳурӣ гузаштанд. Парвина Нақибӣ, муовини раиси шаҳри Панҷакен, зимни суханронии худ қайд намуд, ки соҳаи тандурустӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлати Тоҷикистон ба шумор рафта, дар даврони истиқлоли давлатӣ бо маром рушд карда, то ба имрӯз ба пешравиҳои назаррас ноил гардидааст. Пешрафт ва муваффақиятҳои соҳаи тандурустӣ зери сиёсати оқилона ва дурандешонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омадааст. Муовини сардори раёсати тандурустии вилояти Суғд Ҳоҷибоев Маъруф аз норасогии кад ва дар бораи фафти модару кӯдак, зиёд шудани бемориҳои сироятӣ, вируси норасоии масъулияти одам сил сухан кард ва ба табибони соҳавӣ барои ҷоно кардани кор дар ин самт дастуру супоришҳои мушаххас дод. Зикр гардид, ки баҳри таъмини иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рушди соҳа пайваста тадбирҳои мушаххас меандешанд, кӯшиш ба харҷ медиҳанд, то ки сокинон бо хизмати босифат ва замонавии тиббӣ ҳамарӯза фаро гиранд, баҳри пешгирии бемориҳо ва ҳифзи сиҳатии мардум фаъолият намоянд. гузориши Дилшода Ҳалимова ва Шаҳбоз Қурбонов. бинандагони гиромӣ, гузориши дигари барнома вобаста ба бемориҳои шадиди роҳи нафас таҳия шудааст. мутаваҷҷеҳ бошед. бемориҳои шадиди роҳи нафас як гурӯҳ бемориҳое ки онҳоро бемориҳои зукомӣ низ меноманд. бемориҳои шадиди роҳи нафас сабабҳои гуногун дошта, нишонаҳояшон ба ҳамдигар хеле монанданд. бемориҳои шадиди роҳи нафасро вирусҳо, хламидияҳо, бактерияҳо ва микоплазмаҳо меангезонанд. бемориҳои шадиди роҳи нафас метавонанд сабабҳои муштарак низ дошта бошанд. мувофиқи маълумотҳои расмӣ, тақрибан соли 40 миллион нафар ба гирифт ва дигар бемориҳои шадиди роҳи нафас гирифтор мешаванд. бемориҳои шадиди роҳи нафас вирусӣ буда тавассути роҳи қатрагию ҳавогӣ аз шахси бемор ба шахси солим мегузаранд. сироят асосан тавассути зарраҳои хурди дар ҳаво вуҷуд доштаи оби даҳон, ки ҳангоми сулфидан, атса задан, ҳангоми суханронӣ метавонанд аз як шахс ба шахси дигар гузаранд. муолиҷаи бемориҳои шадиди роҳи нафас тавассути антибиотикҳо ғайриимкон аст, чунки антибиотикҳо наметавонанд ба вирусҳо таъсир расонанд. антибиотикҳоро асосан ба бемороне ки ангезандаашон бактерияҳо мебошанд тавсия ва таъин карда мешаванд. шахсоне ки ба бемориҳои шадиди роҳи нафас гирифтор шудаанд бояд дар хонаи алоҳида нигоҳ дошта шаванд. зарфҳо ва маҳсулотҳо ва маводҳое ки истифода мебаранд бояд алоҳида бошад, бо ниқоби докагии чорқабата даҳонашон пӯшида бошад. агар шахсе ки ба бемории шадиди роҳи нафас гирифтор шудааст кӯдак бошад ва нишонаҳои хурусак дар кӯдак дида шавад, бояд ҳавои хона намнок карда шавад. ҳавои хона чӣ хел намнок карда мешавад? ҳавои хона тавассути ҷойпӯши бо оби гарм тар карда шуда ки дар овиза кашор шудааст намнок карда мешавад, ва ё ин ки тавассути статиле ки дар он оби гарм нигоҳ дошта шудааст намнок карда мешавад. шахсе ки ба бемории зуком ё ки дигар бемориҳои шадиди роҳи нафас гирифтор шудааст бояд ба қоидаҳои зерин риоя кунад. ҳангоми омадани атса ва сулфа даҳони худро пӯшонад бо дастрӯймоле ки дар даст дорад ва ё бо даст бояд даҳони худро пӯшонад, чунки ин рафтори шахси ба беморӣ гирифторшуда метавонад атрофиёнро аз гирифторшавӣ ба бемории шадиди роҳи нафас эмин нигоҳ дорад. бемороне ки ба бемории шадиди роҳи нафас гирифтор шудаанд бо аломотҳои зерин ба мо муроҷиат мекунанд: ҳарорати баланд, дарди гулӯ, дард дар гӯшҳо, дард дар қафаси сина, сулфа задан, атса задан, дарди мушакҳо, дарди сар, дард дар тамоми андоми бадан, беҳолию бемадорӣ ва набудани иштиҳо. дар сурати ориза надоштани бемориҳои шадиди роҳи нафас аз 2-3 рӯз то 5-8 рӯз давом мекунад. дар хотима аз тамоми шаҳрвандони шаҳру деҳоти Панҷакент хоҳиш карда мешавад ки ҳангоми гирифтор шудан ба бемориҳои шадиди роҳи нафас ба духтурони оилавӣ ва ё ба маркази саломатии шаҳрӣ муроҷиат намоянд.
барномаро идома медиҳем. боздошт ва ба ҷавобгарӣ маъмурӣ ҷалб намудани ташкилкунандагони қиморбозии кӯчагӣ дар сюжеи навбатӣ ҷой дода шудааст. таваҷҷӯҳ намоед. ҳама гуна ахбороти оид ба кирдорҳои зидди ҳуқуқи иттилоъдиҳанда мавриди таваҷҷӯҳи мақомоти корҳои дохилӣ қарор дода шуда, дар натиҷаи санҷиши далелҳои пешниҳодшуда нисбати содиркунандаи ҳуқуқ вайронкунӣ ё ҷиноят чораи қонунӣ андешида мешавад. аз ҷумла санаи 21 январ дар сомонаи иттилоъотии оила тиҷӣ таҳти сарлавҳаи алик малик бозӣ кардан дар Панҷакент мумкин аст хабар нашр шудааст. муаллиф менависад ки дар назди латтабозори шаҳри Панҷакент гурӯҳи қиморбозони кӯчагӣ кирдори ғайриқонунӣ содир ва ба фиреби мардум машғул ҳастанд. ба хабари мазкур таваҷҷӯҳ карда шуда, дар ҷараёни санҷиши ваҷҳои дар он инъикос ёфта милитсияи шаҳри Панҷакент шахсияти шаҳрвандон Раҳимов Фурқат Саъдуллоевич, Ҷурабоев Абдумаҷид Рашидович соли таваллудашон 1970 ва Фозилов Шарифҷон Зоидович соли таваллудаш 1996 зода ва иstiqomatkунандагони шаҳри Панҷакентро муайян намуд, ки дар мавзеи латтабозори шаҳри Панҷакент қиморбозӣ ташкил карданд. қобили қайд аст, ки номбурдагон қаблан низ ҳамин намуд ҳуқуқ вайронкунӣ содир карда, нисбаташон нозири минтақавии милитсия бо дастрасии талаботи моддаи 465 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ протоколи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб дода ҷазо дар намуди ҷаримаи маъмурӣ таъин шудааст. аз ҷазои татбиқгарда хулосаи зарурӣ набароварда такрор намудани ҳуқуқ вайронкунӣ ва итоат накардан ба талаботи қонунии корманди милитсия сабаб шуд, ки ин навбат ҳуқуқ вайронкунии Раҳимов, Ҷурабоев ва Фозилов тибқи талаботи моддаи 479 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ бандубаст шавад. дар асоси протоколи тартибдодаи нозири минтақавии милитсия суди шаҳри Панҷакент санаи 22 январ нисбати ҳуқуқ вайронкунандагон ҷазо дар намуди 5 шабонарӯз ҳабси маъмурӣ таъин намуд. шумо оянда боз мекунедме? не оянда бас дига охирон боз карагем. не оянда дига боз намекунем. ане агар бозу кунед чӣ? баъд ихтиёр шумо ба ҷазои айнам сахттар тима? ане шаҳрвандомо чӣ гуфтани доред? шаҳрвандо бозӣ накунанд дига дар ҳамон раҳо. мутобиқи меъёрҳои қонунгузорӣ ҷарима дар асоси моддаи 465 ва ҷазои ҳабсӣ дар асоси моддаи 475 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ аз таъсиррасониҳои ҳуқуқие мебошад, ки нисбати ташкилкунандагони бозиҳои кӯчагии аликмалик татбиқ мешавад. иштироки шаҳрвандон дар ин гуна бозиҳои саргармкунанда имкон медиҳад, ки ҷамъияти қиморбозон фаъол монад, ҳолон ки беҳтар аст шаҳрвандон ба давраи ин намуд бозиҳо, ки аз ҳайати гурӯҳи мардумфиреб созмон меёбад, наздикӣ накунанд ва дар сурати мушоҳидаи бозиҳои зараровар, ки асосан дар ҷойҳои серодам ташкил карда мешавад, ба милитсия хабар диҳанд. дар толори варзишии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 шаҳри Панҷакент бо иқдоми бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳр мусобиқаи волейбол ташкил карда шуд. аълочии маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон устоди варзиш Шодравон Бобоҷон Аслонов солҳои зиёд барои пешрафти варзиш дар шаҳри Панҷакент хизмат намуда, имрӯзҳо бошад теъдоди зиёди шогирдонаш корҳои неки ин шахсияти бузургро идома медиҳанд. аз ин рӯ роҳбарияти бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Панҷакент ва саҳмгузории устодони варзиш санаи 1 феврали соли равон дар толори варзишии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 дар шаҳри Панҷакент мусобиқаи кушоти волейбол бо иштироки 14 даста аз ҷамъиятҳои деҳот оғоз карда шуд, ки дар ифтитоҳи он роҳбарияти бахши кор бо ҷавонон ва варзиш инчунин устодони варзиш суханронӣ намуданд. аълочии маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон Арслонов Бобоҷон бахшида шудааст. самимона хушомадед мегӯем ва ба ташкилкунандагони озмун, ки воқеан ҳам хизматҳои устодро қадр намуданду имрӯз ба хотири сарҷамъ кардани ҳар яки шумо ин мусобиқаро ташкил ва баргузор намуда истодаанд, низ ба устодон изҳори сипос менамоем. дар баромади худ мудири бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Панҷакент Сабрина Акрамова таъкид кард, ки саҳми устод Бобоҷон Аслонов барои пешрафти варзиш дар шаҳр назаррас буда барои ҷалби ҷавонон
ба варзиш саҳмгузор аст. Инчунин қайд кард ки дар ҷанбаст ғолибон бо диплом ва тӯҳфаҳои бахш қадрдонӣ карда мешаванд. Штавре ки мегӯянд бузургонро бузургон зинда медоранд. Воқеан ин иқдоми роҳбарияти бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Панҷакент ва устодони варзиш қобили дастгирист. Мо ҳайати эҷодӣ бошем. Барои шумо мухлисони азиз аз ҷанбасти мусобиқа гузориш хоҳем дод. гузориши Ғайбулло Муҳаммадиев, Шоҳусайн Солиев. бинандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоъотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.